Ассалом апаҷон, биёед. куртои хутунай Аз худмонай коллекцияи нав омадагиай. Тамоми намудуш ҳаст. шамай хутунай Ҳамаш аймояй. шамай хутунай Иям аймояй апаҷон. шамай хутунай О, аймояй. шамай хутунай Бале, аймояй. шамай хутунай Ҳо, апа, аймояй. мебахше хоҳарҷон мо пага туй дорем духтарам туй дора инҷа биё духтарам туй дора ростига ҳечка нестай Ҳеҷ ки нест апаҷон. бовар кунӣ хоҳарҷон ҳамин духтар ман снепчат қати гуфтам снепчат қати нагир сурата да домод снепчат қати суратроӣ кардай агар вай ина ин хел бина вай сурати снепчату ин хел охи бо мегӯ ки каз накуна ғамча нахӯрен апаҷон. Мо як намуд визажисту як намуд прическакун дорем ки духтартона куклача мекунем. неги О. куклача хе боша хоҳарҷон илтимос мана дастгирӣ кунӣ гузара кун гузар ман гуфтам снепчат қати нагир кани духтари ман кани духтари мана О, духтари шумояй? снепчатам хушрӯ шуд ку фата кани фата кани ини либосои хеле кани охи мо туй дорем бегонем келин бино него гузари пуси дига пуша вай хушрӯшда дастакотон гул будай шумо яку ина бине снепчат номаъқул караи духтари куклиёчаи духтари ман кани Мана духтартон. ҳай духтари мана Бале, духтари шумо. агар мефаҳмидам ки ин духтари мана суратам шурӯъ мекунӣ бовар мекунӣ қалинша зиёд мегуфтимӣ қалинша кам гуфтимӣ хушрӯ шуда духтари ман курта дига буд ку И куртои махсус апа. махсусу чике Куртои люкс. Куртои баҷои мо бисёр дорем, махсус клиентода пешниҳод мекунем. куртои қимат О, куртои фасон. домод ветия домод агар ки тия дусета фақат қиматие хушрӯи қиматошона хушрӯ будая вай кош ки қалинга зиёд мегирифтумӣ қам гирифтум тия бини ой ту медонӣ чанд қадар меарзӣ суроға саршавии бозори корвон толори арӯсии алмаз ногуфта намонам ки 3 толор моҳу шуморо мунтазир аст ҳами байни подписчикои мада ҳами қадар толори арӯсии алмаза бисёр мепурсанд. Аз инҷа ман навори бисёр доштум. Марҳамат, хушхабар барои шумо гуларӯсакои хушрӯ, очаҳои арӯс. Марҳамат, дар толори арӯсии алмаз аксияи калонтарин эълон карда шудагай. Медонем чи куртоҳои арӯсӣ фурӯшуш аз 400 сомон сар мешавад. бовар мекунед шумо дар 400 сомон метавонед ки як куртаи фасони арӯсиро барои фарзандатон харидорӣ кунед ё гулдухтаракоина бо биёен аз наздик хутон биненда аз 400 сомон сар мешавад. иҷада нестай ё ҳамаш ҳозир коллекцияи нава на новинко тамошобино арендаш аз прокаташ аз 900 сомон сар мешавад. Агар прокат гирен духтарако аз 900 сомон сар мешавад. лекин медонен чи дар ин 900 сомон шумо як куртаи фасон мегирен. инчунин прическаву макияжи профессиональни ки худаш 800 сум аст аму макияж шумода тӯҳфа мешавад. инчунин як куртаи дига барои чойгаштактон тӯҳфа мекунанд. марҳамат, беҳтарин имконият ки бо нархи дастрас анамхе куртаи арӯсии хутона интихоб кунен. як бора кагозима шумода борои новинкашона нишон метам коллекцияи навшон омадагай. марҳамат, ира бинен бозори корвон даян саршавии бозори корвон духтарако парковка бинои парковка подвал даян алмаз толори арӯсии алмаз ба осонӣ пайдошон мекунен. иҷада абайни стилоям ҳазор намудуш ҳастай анам хел скромни стилошам ҳастай. хулас ҳама намуд куртои фасона аз иҷа меёбен.
ҳатман биёен. Ман рақамашона мемонам. Каседа дар кораи духтарако муроҷиат кунен, дар равакак дастафкатон мекунан. ҳами қадар куртои фасон овардагиан дар толори арӯсии алмаз як боракак биненда ҳамаш борои намихе оригиналое ки қиматиян ку 2-3 ина марамат каседа дар корай бо нархҳои дастрас борои бренд гуфти гапо ҳам прокат метонен гирифта аз толори арӯсии алмаз ҳам барои харидам ҳастай. Марамат нархҳои дастрасай. Инчунин як бора коллекцияи навшона бинен бори бренд мепурсанд. Ина дар бозори Корвон дар толори арӯсии алмаз брендови анам хел куртои фасони 7-8 бо нархи дастрас пешниҳод шидагиай. Марамат ҳатман биёен. Бозори Корвон парковка, саршавии бозори Корвон парковка, толори арӯсии алмаз. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен. Кати худшон ҳам суҳбат шавен. Акция боз ҳам акция. Тамошобинони азиз, марҳамат, дар толори арӯсии алмаз беҳтарин акция пешниҳод шидагай. Анами хел куртои арӯсии фасона медонен чанд сум кардагиан. Нархи фурӯшаш аз 400 сомон сар мешава. Марҳамат, каседа дар корай интихоб кунен, дар равакак дастафкатон мекунан ё ки биёен. Бозори Корвон парковка, саршавии бозори Корвон парковка, толори арӯсии алмаз. Интихоб хеле зиёдай аз ҳисобе ки бор нав омад, коллекцияи навшон омадагай. Барои ҳавай ана ин фатои қиматира ҳамаша акция кардиян. Аз 400 сомон сар меша. Духтаро дастафка доранд. Интихоб кунен, дар равакак бурда шумода расонанд. Дар толори арӯсии алмаз на танҳо куртои фасон тамошобино, балки анам хел перманента мекунанд. Марамад ина каседа дар кораи занҳои азиз бо нархи дастрас беҳад кори хушрӯ доранд. Биёед ин аз наздик бинен, корошона маъқултон шава. Перманентам метавонем ки иҷода кунен. Бозори Корвон толори арӯсии алмаз. Саршавии бозори Корвон даян парковкада. Духтаро барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст, муроҷиат кунен. Арӯсакҳои хушрӯ, инчунин барои чойгаштакам анам хеле либосҳои фасон аст дар толори арӯсии алмаз. Нигоҳ кунен охи, интихоб зиёдай. Прическаву макияж тамошобино профессиональниай. Марамат, метавонен муроҷиат кунен. Анам хе гларсак, анам хе хушрӯак карда шумора равон мекунанд. Духтаро нигоҳ кунен, интихобшон чӣ хел зиёдай. Бозори Корвон, саршавии бозори Корвон парковка, толори арӯсии алмаз. Интихоб зиёда. Шумо аз наздик биёен бо бинен. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, дар толори арӯсии алмаз аз 400 сомон сар мешава нархи фурӯши курта. Лекин анамихе куртои фасони люксовиам ҳастай. Марамат, хоҳишмандо, ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи тилобозор ами саршавии бозори Корвон даян парковкада толори арӯсии алмаз. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Як боракак интихобшона бинен охе.